салому алейкум бародаро, макаса тинҷен, саломатитон хубай, кӯратон хубай бародаро, худованд соз бошед. бовар ки бародаро ҳамин комментариҳо шуморо мехунам, ҳамин бод ҳамин рӯҳияи одам тоза мешавад. саломат бошед, раҳмати калон, худованд ба ҳамаи хубиҳои зиндагии шуморо бирасонад. бародаро акин гаҳкини ҳозир занг зад ку раҳда муесабдум занг зад ҳая мошин барои худаш телефони рабочӣ дора бародарҷон. Хоб менеҷеро ай корхона фақат ба ҳамин телефони рабочӣ занг мезанад, қатъи гап мезанад, ама система қатъи ҳамин мошин қатъи ҳамин гап мезанад. ана ки бародаро ҳозир ҳамин бародари тоҷик занг зад, мега ки ака мошини хита ба мана додагиам, ман бояд мошини хита қабул кунам, худат мефурмадай. гуфтам ҳо бародар, рост мегӯй, ман худат мефурмадам, фурмадистам. Хай Германияда будам да. Ҳама парковка дам ҳамин судмози. Мега ки мошин така қабул кунам. Гуфтам хуб. Занг зад напурсид ки бародар мошини чӣ хеле, мақсад мошин чӣ хеле состояниш да. Мақсад шумо гаштин да мия моҳни мо гаштин мошин чӣ хеле. Хай мошин созай, тенҷай гуфтамш, фаҳмондамш. Неки бародаро ҳозир дар бораи ҳамин қабули мошин камтара гап занем. Бародарҷон, бародарои навкор, бародарое ки шумо нав аз стажировка мефурӯед ё ки нав стажировка мерем бародар, гӯш куда вақте ки мошина қабул карданӣ шидӣ ку гирди мошин то бихӣ бародар, хушрӯ то бихӣ ҳалона наша, гирди мошин то бихӣ балонои мошина хабар бигӣ, даруну беруну ай тигача, ай притсеп, ай подпритсепам хабар бигӣ. Ва нигаҳ кунем балонои притсеп бисёраш калпачок доранд. Калпачоки пластмассӣ. Бародарҷон ҳамин калпачокҳоро бикан, якта дута шақалан бикан, ти гайкота нигаҳ кун. аки мақсад хабар бигӣ балонота. ин маъно не ки ти клити балонро бигӣ гирди мошина ай сар балон сах кун, не. Просто ҳами биканам калпачокҳои притсепам балоноша гайкоша нигаҳ ки гайкои мошина нигаҳ ки балонои мошина ё основной чизам бародар. фаҳмидӣ додар якаш кадмед ки шумо навкоре меоед бовар кунед и ай ҳама кори важни ҳами балоноа. И фарқ надорад то опытни то навкорӣ, и бисёр важнигиш важниям. Барои чия ки барои ки худо нишоната проверка нокарда яке мегирӣ ҳай мекунӣ раҳда яке балонат мепара. аки ҳафта ба мои раҳои ҷана мебинӣ ки мошин бисёре ҳами хеле якеда маки балонат мепара бародар, дига то анамана мегӯ мезанӣ, ягон мошина мезанӣ да балон мезанӣ бошӣ. ман барои чӣ гапа мегӯм бародар? гарчанде ки ман кӯҳна шофирам, ман алҳамдулиллоҳ кӯҳна шофирам, ман хела шофирӣ кардаги мошини грузовой калонда. мисол ҳамин гайкҳои балон ҳуишиданаш, шипилкаҳо шикастанаш ҳамё аз сари ман гузаштагиянд. и аз шипкора ман кардагиам бародари навкор. барои ҳамқа ман дар този мерасонам. фаҳмидӣ? бо диққат гӯш кун. вақте то хурдӣ хабар гирифтӣ, ака нигаҳ кун. ман ина ака ба беташвиш мешавед, ки ҳақиқатан ҳама балонот созанд. ин ҳами Европада вақте ки ман кор омадам, мисол ҳами хай як сол кор кардам, соли дуюм да бигем буд, а як бародар мошин қабул кардам. а як бародари худмон мошин қабул кардам. бародари худмон гуфта ани мусалмона мегӯм. мошин қабул кардам бародар. гарчанде ки ҳамин шипилка шикастагиам, гайкаҳом ҳуишидагиян, намефаҳмидам ҳамин корора ман. барои навшафёрӣ муда буда, ман намефаҳмидам ин чизора. ҳамин корро аз сари ман гарчанде гузаштагирам будан, яке бо чӣ хеле бо хам бо як фуромӯш шид. гирди мошина гаштам, тамом қабул кардам, ҳай кардам. як 300 километр зиёд рафтам. хеле 300-500 рафтам ки вақте ки гайкаи балон сус мешавад бародар, балон скрипит мекуна. Фаҳмидӣ?
вақте ки ту дар раҳ рафтаи соди бародарҷон тризота кам пас кӯ ягон ҷои тенҷ рафтаисти тризота пас кӯ овози мошина ай берун гӯш кӯ бародар ай берун ку мошин чӣ хел овоз да рафтаиста тризота маҳкам кӯ овози даруни мошина гӯш кӯ овози моторта гӯш кӯ ҳамаи системаи мошина гӯш кӯ бародарҷон фаҳмидӣ ана ка нигаҳ кӯ мошина қабул кардем та 500 километр 500 километр рафтам триза пассажир ма пас камтар вақте ки дар бабари ягон аграждени мегзарӣ бабари ягон мере ки мисол аграждениён битониян ягон чиан мегзарӣ тризат ки пас боша агар любой аму коре ки мисол даҳми овози пастарони звук агар дар берун дар мошин бироя мефаҳмиш ту вақти бабари битон мегзарӣ намудим намуд шп мегзара пастарони звуке ки ай мошин мебироя вай диёра мефаҳмӣ бародар фаҳмидӣ вақте ки ман дар раҳ рафтаистам тризама пас кардам хостум ки овози мошина ай берун гӯш кунам триза пассажира пас кардам ки янамуд скрипит фаҳмидам скрипит мекуна ами чиркас мекунада гайкас шидагия бародар ин кор ки ай сари ман гузаштагӣ буд фаҳмидин солҳои дарогун кор мекунам ин кор ай сари ман гузаштагӣ буд ки гайкаҳо сус шидан зада шпилкаҳома шикастай ҳатто шпилка шикастагиам ман даёту бошад дар дигар видеоҳо ман гуфтагиам ку чизере ки ман барои шумо мегӯм бародар ира ман дидагиам и гузаштагия ай сари ман и мақсад барои шуморо ман мегӯм ки шумо ай сарт нагзар намекора заррани бине намекора шумо фаҳмидӣ шпилка шикастай карочи ана баъҷура хай овози ами скрипта мефаҳмам огже дар сар мезанам ки скрипити гайка сус шидагия мошина ман мегӯям парковкак меомад таи сошка мошина ман мекунам мефро мерам ай тарафи пассажир балонои притсепа хабар мегирам ман гуфтам ку калпачокҳоро бикане ку ё калпачок донану калпачок яъне қасиёи қопала вақте дурмад дар болои гайкао дар болои шпилка маҳкам мекуна ти намебини дуруна ора ки канди дарун диёр меояд бародар вақте ки то мехӯрам параи пассажира нигаҳ мекунам ки задагӣ калпачокҳо маҳкаман ба танҳои балона қапидам танҳои дискара меқапи бародар кадом балонет ки саматармажени мешава ягон кор рух метад ам балонот вақте ки ти барабана қапидӣ барабанам диска гарм мешава маълум мешава ки ҳами балони ту вайрунае чӣ балое дора ҳами қапида рафтам ки ами се балони притсепи пассажира ки валло алам фуромӯш кардам балони мобайл буд ё қафонгиш буд афинам қафонгиш буд гармай диска гарм мешавад дар ин ҳолат ва намуд бӯи резин мебирояд аму резинакое ки аму калпачоко гарм шидагиан дар танаи шпилка камкам хел гарм шидагиан да бӯи резин мекунад баъд яке гуфтам чӣ гап кандам аму резина кандам шпилкаро меканам диска задай дар гирди шпилкаҳо задай уже зазор пайдо кардай уже задай дар гирди шпилкаҳо диска зазор пайдо кардагия ӯ дискара бояд ҳуй кунӣ бигирӣ тамом ва дигар сахт намешава бародар гарчанде гайкарам бикашӣ ки ваям 50-60 километр рафтӣ ӯ балон босис мешавад барои чӣ барои он ки ин бародаре ки мана мошин дод ин мардак балон кардай балон кафида ё балон гирифта дар ҷои балон запаска рост карда чӣ кор карда балон рост карда ё худаш карда ё ки обшим ха ки мекуна оғи 2 моҳ гашта зиёд гашта ё марда ҳатто да ҳаму гаштагӣ ҳаму хешидагӣ буда ҳаму ки ҳам калпачока ки мо накандем нафаҳмидем ман нафаҳмидам хуми ман ҳамия ки ман аввала бояд проверка мекардам мекандам амуро барои ки шуморо мегӯм ки мошина қабул кардем аму калпачокҳои биканен аму резинро гайкотуна хабар бигирем дар ними раҳ балонту напара ана бародар тамом диска нигод ния хай чо мекунӣ аку
کندم بالون ای سر دیسکر از پاسکال چاست موندم ای سر پاتیاشکا کردم با همه 150-60 کیلومتر رفتم ایستادم با پاتیاشکاش کردم وقتی که برادر جون بالون کدوم که بالون کرده 50-60 کیلومتر گشته بگیره بالون تو پاتیاشکا کنه برادر من کنه پاتیاشکا کنه یک قریب از دعوت کنی ماشین تو اومدی برادر جان همون شفیوره که ماشینت میتیش همون تو خبر که بگوش کی برادر همینجا مو بالون کردگیم یعنی می بالون انا ناو کردگیم همین نگاه که کم کم که گایکود خوی نشوان چی کاره که در ماشین ایسای تو مگذره برادر جان وقتی ماشین از دعوت کردی همین چیزو در همون برادری دو مسپوری در همون برسون برای امرام شفیور امرای تو امرام و چیزی که تو جزیر کردی در گردن اون نگرده خدا رام خور که اونمو بالون من اوج اسکریپت هم فهمیدم من کردم دیدم که گایکو هوش دگیان سش دگیان گرفتم اون راست کام اگر امرا نمیفهمیدم اون بالون میپرید میرفت مشکستان شپیلکو آدمی 10 تا شپیلکت مشکنه بالون میره خدا رام خور میزنه اون ماشینه با اون فلوکت نه بالون میزنیده می غریبی فهمیدی برادر جون با یک چیز دیگه رو برادر فراموش نکن داکومنت های ماشینا ورق بزن همین تا هوی کم پاپکار ورق بزن یک تا داجه در کوشا چی تبرور پریود گوگل تبرور بخونم مورا کو همو چیان بین مورا پراویرکا کن برادر جان همیشه مای سری من گذاشت یعنی داشمو میرسونم برادر نوکار بگیره بکنه میکره وقتی که ماشین قبول کردم هم صدا یا گرفتم یا ورق زدم همین تا تمام محکم کردم پاپکورا برداشت دا پرت افتم رفتیم خیلی کار کردم یک ماه زیاد کار کردم همین بین کادنسیا بود در پولشا میقپانم معنی میکنن میگیرن ماشین پراویرکا میکنن همه 100% میتن میگن که تمام پرتنزانی تو میرم نمیدونم یا 10 روز میگردم که در گرمانیا میقپانم برادر افرین گرمانیا بود میقپانم او در گرمانیا بود میگن که پراویرکا میکنیم ماشین تا خب گفتم پراویرکا کنیم خیلی خدمت پراویرکا خدم یگان عیب نیست همه حجتو مو 100% فقط ایودا ماشین پراویرکا کردن در کره حجتای ماشین میگیرن برادرها حجتای ماشین پراویرکا میکنن میاد پیش میگن فرود میکنن میگن که ماشین لیسنس نداره ماشین تو میگه لیسنس نداره لیسنس گفته برادر جان میخواد با اون بومگا چرکنجا هم تا شوخک خشروای گیردوش گل داره گلک داره میخواد میگم چه خیلی نداره لیسنس من خیلی تایا موزجوش گشتیستم من در پوش پراویرکا کردن هیچی نگفتن چه خیلی نداره گفت کی نداره زنگ بزن گفت بازا منیجر زنگ زدم گفتم که چخیرای ماشین میگن لیسنس نداره منیجر من گناهگار کرد فهمیدی گناهگار کرد گفت که ماشین قبول کردی گفتم گفت که بد گفتم همین راست سیگا پا بگم نمیدونم نمیشناسم همون کاغذا همون لیسنس من نمیشناسم چه خیلیه گفت شما ودیتلا شما شافیورا بسیار همه خیلی گفت все нормально все окей да все ми парте пачкадам ми ҳай мекунӣ варақ намезоне ямура бихунӣ гуфтум шоки хай извини гуфтум намура варақ ҳам бизанам хундаш наметунам мақсад литовски навишта ҳамаш неки охи рост мегам менеҷер ай бихидмат мембри ҳам гугла переводча гирун кунӣ бихунӣ ҳамун папкаи ту мошини ту чӣ ҳуҷҷат дорад чӣ ҳуҷҷат надорад фаҳмидӣ чизе ки менеҷер гуфт тамом ман гап задан наметунам ман худам уже ман худам отрицат мекунам ман гунаҳгорам охи ҳамаи одам ҳамаи холисалило боши худо битарсӣ ҳамаи гуноҳихта ба гардан мегирӣ охи михел аст бародар вақте ки гуфт гап не ҳозир бес ман сурати литсензияро рӯӣ мекунам мегиран як сурати литсензия хай рӯӣ мекунанд ҳақиқатан литсензия рӯӣ мекунанд суратша хай дорам ё копия дорам ама чия дорам гирифтан сурата рӯӣ кардан хай полисияё дидан намедунам як тай 80 чанд евро штраф кардан хай додем штрафа споридим тамом мошина гирифтам рафтам баъд коллега
короче ми бурмаданои Германия даждат кардам, коллега овард, гем як бародар дига овард, чира дудум. Ами як шофёри коллега хидм овардам, у лицензияро дод. فهمیدی برادر جون؟ آن خیلی پراورکای ماشینا شروع بکنی. خیلی که توپلیوا برادرای خیلی کی این توپلیوا اگر همی خطاب درونی کو در کار شوا پریجو کد میزنن. همی سانتیمتر با سانتیمتر حساب میکنی متی نکی میره پریجو کد میزنن. میگن ماشین تو نی اکوال نداره یا که ماشین تو اکونوم توپلیوا نداره. این هم خیلی نبتری خیلی کارخونه بود دارم تای شیطانگریخشه. نه اینکه گیرتیکه همه کارخونه داره بسیاری ها داره خیلی یک تنیم تشگر نباشه دیگه شما هم شیطانی هسته همش انا برادر جون نه خیلی انا این کار سال مگذاشت نه که شما کسایی که نوکارین کوشش کنین که همین کارا نکنین خومیو یک اثری مگذاشت شما نگذره برادر ماشینا خوش رو پراورکه کن автономкаш кор накуна бародар набро корда халаделникаш кор намекуна сразу занг биза ҳамаи айбои мошина бин занг бизан бирасун сос занг бизан менеҷера занг бизан бигӯ яни поеду машина проблема мошин проблема дорад намерам автономка гуфта бародарои навкор автономка гуфта печка дорад мошин печка дизелӣ саралкагӣ фаҳмидӣ вақте ки кнопкаро ҷиқидӣ и печка худаш автоматически гирун мешава яъне вентилятор пуф мекуна айбака саралка мехӯра хай капек мехӯрава ана баъд трак гарм мекуна дур ин кабинта то ин ози зимистуна ин ози полша берун минуси 3 градуса ина ман таймайкаям фаҳмидӣ гармакай автономка гуфтан печкаи саралкагӣ ҳамин мошина мегӯянд ки дар кабина мумкин баъзе надуне бародарои навкор барои навкороанда ин аворои ман ҳамаш ана бародар ин хеле гап набро мошина проверка ки таблот агар ҳами приборо да бурмад ошибко бурмадан ку ҳамаша сурат бигӣ да сос парто да менеҷер парто бигӯ мошин ин хеле проблемаҳо дора кӯшиш ки агар мошина айбаза қабул кунӣ бародар да база яке мошина қабул кунӣ ти сраза бидро бин ку чино бамбалукора ҳуйку бин дамкрат бин ҳастай балони ключ дора хай зимистон боша бин цеп дора цеп занҷир баъд ҷура знаки аварийниша бин дора баъд мисол бин кабел барои перекур ҳатман бигӣ фаҳмидӣ бародарҷон дасткладам гиртегами склади любой корхона ҳастай мера мегӯ ки ҳамин мошин необходим аст то что необходим аст битен ҳамин чизора битен мера мегири бародар метанад фаҳмидӣ баъд патинкаи адр патинкаи склад ки рафтим мепурсим мегӯ ки ҳамин чизора битенам ҳама чизи мошина ҷура нигаҳ мекунӣ агар та айбаза бурмадӣ ку бе ҳамин чизои гуфтаги ман ту дигар наметанад барои чӣ бигӯ барои ишамаи сари ман гузашт мошина дар поёни гиртека дар поёни шаулияи ман мошина қабул кардам мерам мегӯм ки мерам хая сиёмкаш карда будам ҷанг кардам склада напом грех вақти сиёмкашу кардам ҳамаш хистан грехтан склад холӣ шид ҳамун приём дора онҷои приёме ки ҳаста ҳамҷора сиёмка кардам гуфтем хеле чо наметонам чизои необходимости мошина хистан ҳамаш грехтан ки дар сиёмка нағалтем хай сиёмкаро удалит кардам не ки бародаро биред то что необходимост барои мошина барои худтунай бирен ай склади ҳамин корхона бигирен фаҳмиден талаб кунен як чизи дигар бародаро касое ки дар гиртека кор медоред баъди стажировка ман ба худо қасам ин гапҳоро бародар барои чӣ мегӯм барои ки ман местам аламу мекунада ман амиқа гап занам амиқа расидуну ман метунам амиёра қатишу любой хел гап зада ман любойша иншоалло ба ҳам се буква қатӣ мепартому суроишу мекунам кардамшу уже яхеша не ки бародар кӯшиш ки ранги лохд накунанд фаҳмидӣ мумкин гапҳои ман баъзеҳо дар напора не ки ман ҳақиқатам мегӯм бародарои навкор шумо навкореоли наумиёй стажировкара фурмадӣ қаи наставникат аввал бародар қатӣ наставникат қаим устодат коре ки общ язик биё
ҳамдигар бахшиш пурсе иқинай бародарҳо ду мардак дар дуруни як кабин 2 моҳ серавно бихоҳӣ нахоҳӣ камака гапот мегреза бародар фаҳмидӣ ҳамдигар та бибахшӣ ҳамдигар фаҳмӣ кунӣ фуромӯш кунӣ да гандагӣ дар кор нестай да хичам не ки бародар вақте ки ту мошина аз таҷрубка фурмадӣ мошину додан ту менеҷер қатъи аҷоӣ шидӣ бурмадӣ ту коре ки менеҷер лохит накуна фаҳмидӣ ӯ хеле тоҷик набошӣ ки лохит кунанд барое ки бо мегӯм ки ишам аз сари ман гузаштае ман гам мезанам наметарсам бадбахто мегӯм шу дар ушона гапа ман гам мезанам қатиш мегӯм ки мисол занг мезанам мега ки 45 минута бояд дам бигирӣ мегад ки мерем набест мега 45 минута мефаҳмӣ толи навкори ту нав дар ур шиштай ту менеҷер зангт мезана камкамак дасти пота ларза мегира мегӯи чӣ мегуфта боша менеҷер занг зад чӣ навишта боша бо мегирӣ мехуниш чӣ навишта боша ба лотинӣ менависа бо лотинӣ ами паданалато ами русира ба лотинӣ менависанд ҳарфҳои лотинӣ хати маънои русӣ хати менависанд ами нотуғид менависанд бо амурам баъд камкамак дасти по хӯрдан наша бародар фаҳмидӣ та мардак гуре қатиш гапзан як ки тура заставид кард дар режим тахограф ҳай ки бигад набест ҳай наку бародар да ошибкаи ту ҳеч ка платид намекунад штрафи тура оли мегӯянд ки гиртека тие платид ин гапо дуруғай гиртека тура платид намекунад ягон корхона ту нарушад карди тахографта тамом худот штрафта биспо кӯшиш ку ки переработкара бародар кӯшиш ки аввалш ки наку не ки хай барои парковка яки хай шид майли хай ту па ягон ҷоро мерай не ки истодагӣ бошиву баъд бигӯяд ки ту мисол ҳайку биё набест ҳайку и гапоро меганад ами истодагӣ дар пеши пагрузка меои ки вақтат буд мешава бародар вақтат буд мешава мегӯяд ки бира борку ба биё бест ту уже 9 соата истодагӣ турам занг мезанам менеҷер мегӯяд ки короче давай мега едем грузит бира борку ба биё бест 9 соатата нара бародар нара ами 3 буква паслачка фаҳмидӣ вай ҳақ надорад тура кор бифармад ту вақти оддихитай ту ҳақ дорӣ мести касера файрод мекунад бикунад дами рӯш паслатушку бикуниш бародар бори ами кориш вай мега ки гапҳои мо запис мешавад нависа пуст запис шава фаҳмидӣ бародар и корҳо аз сари ман гузаштагианд ман гарчанде навкор мисол да қатъи ё навкор ман қай диспетчеро қатъи ёро ҳоз дар иҷа менеҷер меган вақте ман кор мекунам моро диспетчершу мегӯем диспетчер ба забони русӣ мегӯям диспетчер ана ки бародар нигоҳ кун ҳамин диспетчеро қатъи ман дар москва кор кардам мисол ёро медунам да ҳамаш ё ҳами як хеланд ё барои фоидаи худшон кор мекунанд гап мезананд тура маҷбур мекунад ки вайда фарқ надорад ту тахографот нарушад мешава намешава ту бира борку ба биё бест нара бор наку бародар фаҳмидӣ шидам ман ҳамта шидам ки оли баъзе бародаро шоҳиданд ки ман ами дар агастойши доштум истодум то 60 километр ман рафтум пугои менеҷерам омад менеҷер дар хонааш бад ман кора кардам менеҷер омад зангм зад бисёр одами хуб буд як занаки хуб буд занг зад гуфт ки чӯ гуфт переработка кардӣ гуфтум ки охам дар агастойши буд гуфтум анами ай мониторинг маҷбур карданд ки хай и гурӯз охи электроника ҳама чун айфон буд телевизор буд чӣ буд электроника буд мумкин нест ай истодан проблема мешава илтимос карданд ки барам я ҳам парковкаи платин дабудро бест фаҳмидӣ бародар вақте ки ихе гуфтум ҳамин менеҷерам занак симон гуфт ки гуфт номаҳқул карда ҳамун одаме ки тура команда кардагиай ту намерафтӣ гуфт нӯишто гуфт намерафтӣ бовар мекунӣ гуфт ки ҳамун нарушад кардагита ҳамун переработката печатка распечатка ки ба мана сурат ги партуда ман да ҳамун смр крипит кунам вақте ки тура қапидан манам я меброрам да казат мекунам пули тура меброрам метавам ҳамин менеҷер мана михи гуфт я 6 моҳ қати як менеҷери занак кор кардам ҳамин хеле инсони хуб буд
не ки бародарҷон переработка то агар яке дар раҳ намонди худат ки дигар ҷой истодан наёфтӣ бира ба ягон паркфара бес атак накун гапи менеҷера дар ин тема гӯш накун 100 борам гуфтад нара барое ки ӯ ҳақ надорад тра бародар командат кунад ки бихези ҷавҷа фаҳмидӣ худованд ҳаматан нигоҳбон боша бародарҷоно ягон чи нотуғрӣ боша бахшиши зиёд ягон агар камтарак кадми дар ягон чи номаъқул шид нафорид бахшиши зиёд бародарҷон дар ҳаққи мо дуогӯ бошед худованд нигоҳбонту боша ин буд дар бораи бародарое ки навкорен шумо меоен мошин қабул мекунем баъди стажировкатон ҳамин хеле ҳолатҳо дар шумо рух метавад бародарон фаҳмидем хай дастгиритон фуромӯш накунед дар ҳаққи мо дуогӯ бошед аллоҳ нигоҳбонтон боша рафтем то навори дигар